ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Бардоро имрӯз 9 июли соли 2025 рости гап навор кардам баҳри шумо. Боварии дақиқ дорам ки ба бисёре аз шумо ин навор маъқул мешава. Тамошобинони гиромӣ, навори имрӯза як дуна дайву матиз аст, боқӣ монда ҳама ваз, касе ки вазхар аст, ваз 21, 15, 14, хулас тамғаи автомобилҳои моделҳо фақат ваз ҳастанд. Бардоро бепарво набошен. ҳатман ҳамин каналда касе ки ин нав омагӣ боша, хоҳишмандам якта лайкча ва подписатсия кунед, ай шумо ҳичи намерава. хона, мошин, замин, квартира, мол, маҳсулот, техника чизе бошад, агар барои реклама кардан метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. Бардоро дар наворҳои баъдина мисли ҳамисоно мегирам, эълон мекунам. гапа зиёд намекунем, инак мегзарем ба эълони якми имрӯзамон. хуб, эълони якмон чиай? ваз 2107 ки ба мо аз хидди шаҳри Русия равон кардан, гуфтан акаҷон ҳамира илоҷ боша, як реклама ки гапи якара дар замин намондем. бинем бардор стили мошина чӣ хелияй. хуб, ваз 2107 солаш 2007 дар шаҳри Русия, дар Подмоскваи бардоро райони Руза меган. ҳамун тарафдай касе ки Подмосквада боша аллакай медонехтон. 1.6 мотор, бензин, газ, коробка бошад, механика бардоро 160 000 рубл. касоне ки харидор ҳастен, агар ки моҳонатон 40 000 тоза бабағалта, агар дар 4 моҳ метавонед ки ҳамин автомобила шумо бахарем бардоро. ака бисёриҳо аллакай хона кардагиян, дар коршон мешава. ина марҳамат тамос гиред, рақамҳо якада ягон хел штраф надора. гапшта ҷавоб мета, документҳо ҳамаш 100%, фақат ки намин мегири ҳай мекунӣ тамом. 160 000 нархи ҳамин ваза гуфтеса якамон. занг бизанед касоне ки харидор ҳаст, ҳамин рақамҳои +7 хати мондагим бинехтон дигаша. ба дуюм эълон мегзарем. бардорое ки дар шаҳри нав айни ҳола ҳастен, комментарияи зиёд карден, май ира қадр мекунам. хуб, ака илоҷ бошад якта матиз шава. ина марҳамат матизи залатои бардоро баҳри шумо дар ноҳияи шаҳри нав айни ҳол қарор дорад. солаш 2010, мотор 1.1, механика, газ, бензин. ана иҷада видеошам ҳастай, бинехтон даронша, салонша. хулас боварӣ дорам ки видео маъқул мешавад. то охира тамошо кунед. фақат ки лайкора бизанем бардоро. аз мо пешниҳод кардани мошинҳои хуб ва аз шумо тамошо кардани обуна ва як дона лайк. тамом. хуб, тамос гиред, ҳамин рақамода 11 моҳи дига ҳуҷҷату утилизатсия дора. мотор, коробка, ходовои ҳамаш чотка каги. рақамои 933 ва 903 да бардоро занг бизанед, охираш 45 ва 59 да. ватсап ва ҳам дасти яка боқӣ монда маълумотро ахиди яка бипарсен. ба эълони сеюм мегзарем дӯстон. як тайга ваз 2107 чорни свет, хулас дар шаҳри Исфара айни ҳол қарор дорад. солаш 2002 акамон якта мошин доштааст. яъне ки ира ба савдо мекунад. мега автомобил вақте ки бисёр дар хона шишт ҳай накади бардорҷон, хид ба хид медонед ки вайрон мешавад, чанг мезана исӯса. хуб, механика, коробкаш, мотор 1.7, бензини, газ, 15 000 сомонӣ нархи автомобила гуфтесем. представь кунед шумо бардоро 2002 сола. хуб, ин мошинои айни ҳол мошинои маладиёжнай бардоро бисёртар мақсад комментария мекунед ки ака илоҷ боша ҳамин мошина пешкаш монка. рақамҳои 918 22 42 50 ҳатман занг бизанед, муроҷиат кунед бардоро. рафта аз наздик боз як бор дига бибинед, нашуди ҳуҷҷатош як бор дига бипурсен хитон. ба чорум эълон мегзарем дӯстон. хуб, ваз 2115 свеж сафед, мошинчара бинохи бардоро мебини уже иштиёд эълан мешава, яъне ки ҳуй. дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. солаш 2004 май, кузовседа, мотор, ходовои коробка ёш хаки президент шаҳр нестай бардоро. мошинаи дараҳи риж гаштаги дига анай боша, салон шай. автомобиле ки салонш тоза бошад, моторш чотка боша, агар бардоро мефорад ки бихариш. коробка, механика 1.6, газ, бензинай 13500 сум. тариқи ватсап ҳатман рақамои 978 боз 78 08 80 наметавонед ки занг бизанед. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотору коробка зверай, ходовош зурай, 4 баллони 70%, ҳуҷҷат ва утилизатсия дора бардоро. рақамҳои ниҳоят транзит, муомила дар назди мошин, яъне ки дар болои капот.
خوب زنگ بزنید فقط خریدار خواهشمندم از شما. با اعلان پنجم میگذاریم شهر بچه‌ها. اعلان پنجم چیه؟ یک دقیقه واز 21:15 که عین حال در همین شهر کلوبی بوستونی قرار دارد. شهر بچه‌های کلوبی اگر همینجا باشین حتما لایک را بزنین، در کانال подписаться سکنین. нархи мошина мегум то мардор шояд ки шумо бовартон наёяд. танҳо ки солони ҳуҷҷати солона надорад тамом. дар шаҳри кулоб аз 2004 сол седан кузов мотор 1.6 гази бензина механика коробкаш хуб 12500 сомонӣ нархи автомобил. дар он салон шахтон бинем баҳобден. мошинҷа тоза чотка рақамҳои омобайл ватсап ва ҳамдастӣ акан 201 39 11 22 ҳатман тамос гиред. дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 дискаи чотка, балону нав, краска вообще намега. салон тоза, ҳуҷҷат солона надорад. марамат боз муомила мекунем мега акамон. ба шашм эълон мегзарем дӯстони азизу арҷуманд ва бениҳоят гироми қадри ман. ваз 21:15 ки айни ҳол иам дар шаҳри душанбе қарор дорад. нарх навош хуб. имрӯз эълонҳо дар канали автотв беҳад эълони хуб шуд бардоро. рӯи комменти шумо сухан мекунед, ман насиб бошад то қадри имкон дастрас мекунам. бошад ҳам хеле автомобилҳо ҳатман муроҷиат кунед. кадом намуди модел набоша бардоро, ин ҳам хеле реклама фақат дар канали автотв мегзарад. хуб 2002 солаш ваз 21:15 механика мотор 1.5 камрасход ва оврасход гази бензин 10000 сомонӣ. представить кунед нарх навора. рақамҳои дӯст 901 05 58 05 дабардоро занг бизанед. ҳуҷҷати солона ва утилизатсияш будшидаги яъне надора. муомила мекунем мега бу мошина мегири ата ҳуҷҷат тамом. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. боз ваз 21:15 и айни ҳол дар ҳамин шаҳри хуҷанд қарор дорад. бародари хуҷандӣ агар ҳаминҷа бошед лайкаро хоҳишмандам бизанед. хуб солш 2004 механика коробка мотор 1.7 холи бензинай газ надора бардоро. газа умуман мошинчаи даги нестай. аз ҳамин сабаб фикр мекунем ки ин автомобил тоза бардоро барои нарх наво камтарак назар ба дигарҳош гаронтар 22000 сомонӣ нархи автомобил. тамос тариқи ватсап рақамҳои 946 56 60 06 ҳатман занг бизанед бипурсед. 5 солай ҳамин мошин мақсад як даст гаштеса мега. дар ҳолати хуб қарор дора. мотори коробка чотка кайгай 8 клапанаи прирора бародаро заги пусидаги умуман надора. чотка чашкош варидам нестай. 4 балони 95% дора боз. ба ҳаштум эълон мегзарем дӯстон. боз ваз 21:15 иам дар шаҳри душанбе бинен. вазо гуфтен акаҷон пешниҳод ки чихел ки нарх наво мақсад набошад камтарак илоҷ боша арзонтар ина марҳамат арзонош бардоро. дар шаҳр душанбе салонша бинен. салон чехшо чотка тоза мефорад ки пушинда ҳайкни мошина. дар шаҳр душанбе 2004 солаш навай яъне ки пацанакай мошин гуфтам одам. коробка механикай мотор 1.5 бензини холия яъне 19000 сомонӣ нархи автомобил. рӯшника бинем бардоро чихтай. хуб тамос тариқи ватсап рақамҳои 004 32 94 94 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ якадан марҳамат занг бизанед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно бояд буфурӯш мега. алиш ҳам мешава мақсад болои пул диҳед мега. ҳамаи ҳуҷҷатош бардоро. дилтондор нара ҳуҷҷато 100% мақсад солона ҳуҷҷат дорад. фақат харидоро марҳамат кунен занг бизанед рафта аз наздик бибинем бошида. ба наҳум эълон мегзарем дӯстони азизу арҷуманд ва гиромии қадри ман. ваз 21:10 солш 2001 айни ҳол дар шаҳри душанбе стили мошина бардоро бинен чихел чотка каги. хуб мотор 1.6 кузовқаи маълумай ба шумо седан и гази холиай газози бардоро беҳад арзон шудаги мошина мегири як 5 литр газш мезани тамоми ҳамин шаҳра фур мегарди. хуб 1.6 12000 сомонӣ нархи автомобил. представить кунед шумо бардоро. рақамҳои 980 88 63 33 да марҳамат занг мезанед ё ки рафта аз наздик боз мошина ваҳҷденӣ кунед. дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷати солона
то январи соли 2026 ҳастай бардоро представь кунед шумо муомила дора фақат барои харидории конкретни бо ягон сум шояд ки бигзара ба эълони даҳум мегзарем бардоро хоҳишмандам якта лайкора бизанед ай шумо ҳеҷ чи намера бардоро дар канал подписатсия кунед ва анам хел мошинҳо хонаҳо квартира агар бошад барои реклама яъне ки савдо метавонед ки ба ман муроҷиат кунед бардоро дар аввал ва охири навор рақамам ҳастай ва аз 21:09 дар шаҳри душанбе соли 1999 бардоро шумо салона бинед хоҳӣ бовар кунед агар беҳад тоза 10500 сомонӣ мошин фақат утилизатсия дора яъне ки ҳуҷҷат буд чидаги мақсад дар кузови хеҷибек коробка бошад механика мотор бошад 1.6 бензини холияй рақамои 930 занг бизанед тамос ватсап якада 71000 пробег дора мошина бинед просто тозагиша бардоро мебини мефорати фақат ҳайш кунӣ ба эълони 11 мегзарем дӯстон ана ки эълони 11 чие нагрехта якта лайкора мезанем дар канал подписатсия аз шумо хоҳишмандам инам хеле наворҳои хуб мошинҳо ва хонаҳои арзон дар канали мо во мехӯрад хулас бошад агар равон кунед дар ватсап мо мегирам рекламаш мекунам ба шумо бардоро ташаккур мегӯм ки то ҳамин дам бо мо будед яъне ки навори маро тамошо карден аз шумо миннатдор видео агар махсудтон бошад ҳатман ҳар рӯз дар омадан наворҳои маро тамошо кунем бардоро аз шумо ягон чиз намеравад аз мо пешниҳод кардани мошинҳо ва хонаҳои хуб аз шумо харидорӣ ду тарафа кор буд мешава бардоро активи канали мо мехеза открита мегумтон боқӣ дар паноҳи худо бошед то наворҳои оянда хуб худованд ёр мададгортон бошад шер бачаҳо паноҳтон ба худо ака